Ина, шумо мара мепурсен, ки ҳамин инструментҳо тати бисёрша ай куҷо мегирӣ? Ина, ма ай Home Depot мегирам или ай Амазон заказ мекунам, ягон чиз дига. Вай магазини Harbor Freight ам тоже наёфтам ози, если честно, он чизе ки гуфтум. Оказывается, ма вай чиза доштам, припое, ки қати медь, қати алюминий пайка мекунӣ, фильтр драйера ҳамура. Ози ҷама чиз гуфтастам, вақти припой кардана, пайка карданда, чтобы пол или ягон ҷош да хеле якта лата аста, ҳамура мемонӣ, вай намесӯзонада. Ҳамура ози кофтаистам. Он шуруповёрте ки дорум ку, ина миай Milwaukee, ай ҳамада качественный зур ина ҳамиай. Ҳам дрельша дорум и шуруповёрта худша, и где-то, сейчас скажу, 129 долларай. Гарани ҳамада качественный зур ҳамиай. Баъд разные ключо, не, хали ключ дорум тоже, вот такой тоже есть. Намедонам, дар куҷое гум кардагимша. Гуфтум, дар хона клиент мондам. Айёам дорум хай. И насадка барои шуруповёрт тоже Milwaukee, ба фикрам, назане ки ман битои ма дига хелай якум ами баёра харидагим да, ай чизом да ёдум астай, хали насадка гирифтагим, ай Амазон заказ кардагим. Хай, пока нормально кор кардаистам. Плюс ещё барои дароз кардани шуруповёрта худаш не хали насадка дорум, именно Milwaukee, тоже хороший. Ини хали насадкарам тоже, вот такие, её магнитные. Насадка барои дрель ай ина ҳами дорум, тоже Milwaukee. Ма, если честно, ҳоли горелка надорум. Ма горелкае ки ҳозир истифода бурдасам, барои компрессор ай дига кас гирифтагиам. Яке мешава, ки наирам халишам истифода бари, мақсад майда чайда мебарад дисе компрессор да. Вот такие вот. Якта магнитный тарелкача дорум, ай ма майдатарай, барои шурупакора мепартои ку ам хали. Ма ини хали қолинча ма тоже дар хона кадом клиенте маядум бировардам. И ҳозир бо ина хали чиз гирифтам, барои пайкара ёд гирифтан, хушрӯтар ёд гирифтан. Ам хали чиз гирифтам, чтобы ҷое ки паять мекунӣ, более-менее нормальнитар шавада. Like this extra? Ahí va a estar la plomería porque nosotros hicimos primero preparar para Yes, вот этот. Ней барои утечкара ёфтан гирифтем.